салом бинандагони гиромӣ, барномаи навбатии роҳи рушд аст аз телевизиони тоҷикистон. солҳои охир шаҳри душанбе ба макони баргузории чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ ва минтақавӣ табдил ёфтааст. ёдовар мешавем ки аз 14 то 16 октябри соли равон дар пойтахти тоҷикистон шаҳри душанбе форуми байналмилалии сармоягузории Душанбе Инвест 2025 баргузор гардид ки он платформаи калидӣ барои пешбурди сармоягузориҳои сабз, рушди устувор ва трансформатсияи рақамӣ дар Осиёи марказӣ мебошад. Маҷалаи маъруфи байналмилалии The Investor ки дар беш аз 48 кишвар паҳн мешавад ва зиёда аз 165 ҳазор роҳбарону тоҷирон ва сармоягузорони муваффақи сатҳи ҷаҳонӣ бо зиёда аз 60 миллиард доллари амрикоӣ ҳаҷми сармоя онро мутолиа мекунанд. шумораи махсусро таҳти унвони The Investor Tajikistan 2025 ба ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шудааст нашр намуданд. маҷалла бо пешгуфтори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оғоз меёбад ки дар он нигоҳи дарозмуддати стратегӣ чунин тавсиф шудааст. ҳадафи стратегии мо табдил додани Тоҷикистон ба макони боз ҳам мусоид ва умедбахши сармоягузорӣ мебошад, яъне кишваре ки барои ҳамкории дарозмуддат боз аст, ба рушди устувор равона гардидааст ва ба иқтисоди ҷаҳонӣ ҳамгиро мешавад. ҳамзамон дар ин нашр паёми раиси шаҳри Душанбе ки мизбони форуми байналмилалии Душанбе Инвест 2025 буданд ҷой дода шудааст. дар ин паём аз ҷумла чунин омадааст: Душанбе имрӯз ба яке аз самтҳои умедбахши сармоягузорӣ дар минтақаи Осиёи марказӣ табдил меёбад. атрофи ин мавзӯъ ва муаррифии имконияту зарфиятҳои Тоҷикистон ҳоло суҳбате дорем бо Қурбонзода Абдукарим, омӯзгори донишгоҳи давлатии тиҷоратии Тоҷикистон. шуморо ба барномаи навбатии роҳи рушд хушомадид мегӯем. ба сароғоз мегуфтед ки дар шароити кунунии иқтисоди ҷаҳонӣ кадом омилҳо бештар ба ҷалби сармояи хориҷӣ ва ба иқтисоди Тоҷикистон таъсир мерасонанд? дар Тоҷикистон солҳои охир муаррифии иқтидори иқтисодии миллӣ ба воситаи барпо намудани ҳар гуна ҳамоишҳо, форумҳо ба яъне ки вуқӯъ мепайвандад ва ин аст ки имрӯз мо тавонистем ба ҷаҳониён муаррифӣ намоем иқтидорҳои иқтисодии миллиро ва дар ҳақиқат Тоҷикистон имрӯз аз ҳисоби захираҳои бои энергетикӣ, аз ҳисоби захираҳои бои маданҳои кӯҳӣ, аз ҳисоби саноати кишоварзӣ, ман дар назар дорам коркарди пахта то ҳадди ниҳоӣ ва дигар яъне ки зарфиятҳо метавонад сармоягузорони хориҷиро ба худ ҷалб намояд. барои сармоягузорони хориҷӣ чораҳои хуб аз лиҳози қонунгузорӣ андешида шудааст. дилхоҳ сармоягузор метавонад дар ҷумҳурии Тоҷикистон корхона ташкил намояд, маблағҳои худро яъне ки истифода барад ба воситаи имтиёзҳои андозӣ, ба воситаи осон намудани гирифтани иҷозатномаҳою ба қайдгирии давлатӣ барои боз ҳам зиёд намудани сармоягузории хориҷиро дар Тоҷикистон осон намудем. ба андешаи шумо кадом самтҳои саноати кишвар барои сармоягузорони хориҷӣ бештар ҷолибтаранд? имрӯз чӣ хеле ки мо аз анамун шаҳрномаҳое ки дар форуми иқтисодии Душанбе Инвест яъне ки ба тасвиб расиданд ки маблағи зиёда аз 3 миллиардро ташкил медиҳад. барои қиёс мо ҳамагӣ соли 2023 дар иқтисодиёти ҷумҳурии Тоҷикистон сармоягузории хориҷӣ қариб 3 миллиардро ташкил медод ки дар як форум ба имзо расонидани чунин як ба маблағҳои зиёд сармоягузорӣ, маблағҳои сармоягузорӣ аз он шаҳодат медиҳад ки дар ҳақиқат мароқи яъне ки сармоягузорони хориҷӣ барои иқтисоди ҷумҳурии Тоҷикистон зиёд аст ва алал хусус аз анамун сохтори шаҳрномаҳое ки баста шуд байни яъне ки соҳибкорони хориҷӣ ва ҷумҳурии Тоҷикистон, зиёди он ба соҳаи энергетика равона карда шудааст ки дар ҳақиқат соҳаи энергетика имрӯз соҳаи хело ҳам дар ҷумҳурии Тоҷикистон ояндадор аст ва он иқтидоре ки мо ҳамагӣ 5-6% то 8% аз он иқтидоре ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон иқтидори энергетикӣ дар соҳаи
истеҳсоли энергияи сабз мавҷуд аст. мо онро истифода бурдем ва дар оянда мо имкон дорем ки бозам инро тақвият диҳем. ин марохи анамун сармоягузоронро хело ҳам баланд кардааст. истифодаи энергияи сабз ва иқтисоди сабз ба мо имкон медиҳад ки он иқтидоре ки дорем аз ҳисоби истеҳсоли пахта ва коркарди он ба маҳсулоти ниҳоӣ, ин ҳам як метавонад барои пешрафти иқтисоди миллӣ як замина гузорад дар асоси маблағгузории инвесторони хориҷӣ. ва мо мебинем ки бо яъне ки соҳибкорони Федератсияи Русия яке аз шаҳрномаҳои хело ҳам ояндадор баста шуд ба маблағи зиёда аз $150 миллион, ки дар он ҷо ташкили анамун кластерҳои истеҳсолӣ аз анамун коркарди нахи пахта то бурда расонидани маҳсулоти ниҳоӣ ва аз худ намудани заминҳои нав ба нав барои истеҳсоли пахта пешбинӣ шудааст. ин аз он шаҳодат медиҳад ки соҳаҳои марохзоҳиркунанда барои сармоягузорон хориҷӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон хело ҳам зиёд ҳастанд, алалхусус дар соҳаи саноат. барои баландбардоштани рейтинги инноватсионии Тоҷикистон боз кадом чораҳо бояд андешида шавад? ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз барои пешрафти инноватсия дар иқтисодиёт хело ҳам чораҳои муассир андешида истодааст ва истифода бурдани манам технологияи навтарин дар чӣ дар саноат, чӣ дар дигар соҳаҳо ба мо имкон медиҳад ки имрӯз иқтисодиёти худро модернизатсия, яъне ки ба як шакли нав таҷдид кунем, ҳоло он ки замони пешрафти иқтисодӣ ба амал омадааст, чӣ дар кишоварзӣ, чӣ дар саноат истифода бурдани технологияи навтарин аз ҷумла роботҳо, аз ҷумла зеҳни сунъӣ ва ғайра ба вуҷуд омадааст ва он диққату он масалан қабул намудани консепсия барномаҳо барои ҷорӣ намудани чунин як навовариҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон имкон медиҳад ки мо иқтисоди миллии худро ба ном стандартҳои байналмилалӣ, ки имрӯз дар ҳақиқат ба мо хело ҳам зарур аст ки барои маҳсулоти рақобатпазир дар бозори ҷаҳонӣ истеҳсол намудан ҷаҳд намоем, ин ба мо метавонад имкон диҳад. дар соҳаи сохтумон ки яке аз соҳаҳои хело ҳам рушдкунанда дар ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва як гардиши хело ҳам зиёд дар ин соҳа дида мешавад, маҳсулотҳои дохилиро бисёр истифода мебарем ва дар анамун коргоҳҳо, дар анамун корхонаҳое ки истеҳсоли маҳсулот ба роҳ монда шудааст, ҳам маҳсулоти замонавию сифатан хуб истеҳсол шудааст ва истифодаи технологияи навтарин аз ҷумла анамун роботҳо ва дигарҳо ба роҳ монда шудаанд. мо агар хуб фаъолиятро ба роҳ монем, технологияи хубро истифода барем, мо иқтидору тавоноии содиротиро низ афзоиш медиҳем. ҳоло он ки минтақаи Осиёи марказӣ минтақаи рушдкунанда аст ва бозори хуб ҳам дар анамин минтақа мавҷуд аст ва мо метавонем маҳсулотҳои худро дар анамин бозорҳои наздиктарини худ ҷойгир намоем. биёед бо ҳам гузоришеро дар бораи баргузор гардидани форуми байналмилалӣ дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе бо ҳам тамошо мекунем ва баъдан суҳбатамонро боз идома медиҳем. дар форум беш аз 1000 меҳмонон аз Осиё, Аврупо ва Ховари Миёна иштирок намуд. дар ҷараёни он ҷаласаҳои пленарӣ, панелҳои мавзӯӣ ва ҷаласаҳои махсус оид ба рақамисозӣ, зеҳни сунъӣ, молияи устувор, рушди ояндаи шаҳр, энергетикаи сабз ва соҳибкориро дар бар гирифт. дар форуми байналмилалӣ таваҷҷӯҳи хоса ба фаъолнокии занон дар соҳаи технология, рушди тиҷорати хурду миёна, шарикии давлат ва бахши хусусӣ, сайёҳӣ ва технологияи молиявӣ таваҷҷӯҳи махсус дода шуд. дар форуми байналмилалии сармоягузории Душанбе Инвест 2025 якчанд ёддошт ва созишномаҳои сармоягузорӣ ба имзо расонида шуд. дар доираи форум ҳамзамон намоишгоҳи Душанбе Инвест 2025 ташкил гардид ки дар он дастовардҳои пешқадам дар соҳаҳои саноат, энергетика, технологияҳои иттилоотӣ коммуникатсионӣ, агробизнес ва сайёҳӣ устувор низ ба намоиш гузошта шуд. дар форуми мазкур намояндагони ҳукуматҳои давлатҳои Осиёи марказӣ ва намояндагони ниҳодҳои байналмилалии молиявӣ аз ҷумла Бонки ҷаҳонӣ, Бонки Осиёии рушд, Бонки Аврупои таҷдид ва рушд, Созмони Милали Муттаҳид ва Комиссияи иқтисодии Аврупоии Созмони Милали Муттаҳид иштирок намуданд.
форуми байналмилалии душанбе инвест 2025 дар самти таҳкими шарикии байналмилалӣ пешбурди тоҷикистон ҳамчун маркази ояндадори сармоягузории сабз ва рушди инноватсияи минтақавӣ қадами муҳим арзёбӣ мегардад. дастовардҳои ҷумҳурии тоҷикистон сол то сол бо шарофати соҳибистиқлол гардидан дар арсаи байналмилалӣ зиёд шуда истодааст ки ин бевосита аз талошу заҳматҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хоса пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гувоҳӣ медиҳад. баргузории форумҳои гуногун дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе аз қабили сармоягузории соҳибкорӣ барои иштирокчиён ҷиҳати муколама, баррасӣ ва дарёфти роҳҳои ҳалли муҳимтарини масъалаҳо ва мушкилоти иқтисодиёти минтақа ва ҷаҳон имконияти мусоид фароҳам овард. дар баробари ин чунин чорабиниҳо боиси густариши ҳамкориҳои иқтисодиву тиҷоратӣ миёни кишварҳо ва бахусус байни соҳибкорону сармоягузорон мусоидат менамояд. имрӯзҳо ҷомеаи ҷаҳонӣ ба рушди бахши хусусӣ ва нақши он афзалият медиҳад ва ин фаъолиятро ҳамчун яке аз омилҳои муҳими пешрафти ҷомеа эътироф намудааст. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 ба таъмин намудани пешрафти бахши хусусӣ тавассути ҷалби сармоя эътибори махсус зоҳир карда онро яке аз ҳадафҳои сиёсати иқтисодӣ эътироф кардааст. ҷумҳурии тоҷикистон дар самти стратегияи дарҳои кушода рушди робитаҳои ҳамкориро бо шарикони иқтисодиву тиҷоратии худ бисёр муҳим арзёбӣ менамояд. бо ин мақсад ҷиҳати васеъ намудани ҷуғрофияи ҷалби сармоя ва содагардонии воридшавӣ ба иқтисоди кишвар дар тамоми самтҳо ислоҳотро амалӣ менамояд. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар доираи форуми байналмилалии сармоягузории Душанбе Инвест 2025 таҳти унвони шаҳрҳои оянда бехатар, сабз ва ҳушманд ҷаласаи махсуси шаҳри Душанбе баргузор гардид. зимни баргузории он 17 созишнома ва ёддошти тафоҳум байни намояндагони давлатӣ, шарикон ва сармоягузорони ватаниву хориҷӣ ба маблағи умумии 5 миллиарду 417 миллиону 280 ҳазор сомонӣ ба имзо расид. дар ҷаласа намояндагони шаҳрҳои Осиё, созмонҳои байналмилалии сармоягузорон, шарикони рушд ва доираҳои тиҷоратии зиёда аз 50 кишвари дунё иштирок намуданд. ҷаласа талошҳои шаҳри Душанберо барои таъсиси шаҳрҳои муосир, сабз, ҳушманд, экологӣ ва технологӣ ки барои ҳамкории байналмилалӣ кушодаанд таъкид намуд. ҷаласа бо муаррифии навори кӯтоҳ вобаста ба дастовардҳо ва имконияти сармоягузории Душанбе ва расонидани паёми раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҷониби муовини якуми раиси шаҳри Душанбе Бахтиёр Шарифӣ оғоз гардид. сессияи дуюми ҷаласа сармоягузорӣ ба Душанбе пойтахти Фардо таҳти модератории директори байналмилалии таҳририи Beyond Investments Group Леонардо Славински баргузор гардид. дар он намояндагони ширкатҳои сармоягузорӣ муваффақ ва бонкҳои пешрафта аз ҷумла ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Авестогрӯҳ, Кока-Кола, Нушокиҳои Тоҷикистон, Корхонаи воҳиди давлатии шаҳри Ҳушманд, Freedom Bank Таҷикистан, Rox Group Ветнам ва Kia Kit Кореяи Ҷанубӣ иштирок намуданд. ҳуҷҷатҳои имзошуда ба татбиқи лоиҳаҳои муштарак дар соҳаҳои инфрасохтори шаҳр, корхонаҳои саноатӣ, сохтмони меҳмонхона ва марказҳои бузурги савдо ва технологияҳои инноватсионӣ равона карда шуда саҳми муҳим дар рушди устувори пойтахт хоҳанд буд. дар доираи форуми байналмилалии сармоягузории Душанбе Инвест 2025 дар маҷмӯъ 52 созишнома ва санади ҳамкорӣ ба маблағи умумии 4,1 миллиард доллари Иёлоти Муттаҳидаи Америка ба имзо расид. дар доираи форум 15 октябр зимни нишасти матбуотӣ оид ба натиҷаҳои форум раиси Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон Султон Раҳимзода ба хабарнигорони дохиливу хориҷӣ хабар дод ки аз шумораи умумии созишномаҳо 17 адад ба шаҳри Душанбе рост меояд ки маблағи умумии онҳо 501 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Америкаро ташкил медиҳад. дар ҷаласаҳо ва чорабиниҳои канории форум масъалаҳои рушди ҳамкории сармоягузорӣ, беҳсозии муҳити сармоягузорӣ, тавсеяи шарикӣ дар соҳаҳои саноат, энергетика, сайёҳӣ, кишоварзӣ ва инфрасохтор баррасӣ гардиданд. форуми байналмилалии Душанбе дар як сатҳи хело ҳам муассир
баргузор гашт ва дар он ҷо дар ҳақиқат хело ҳам соҳибкорони гуфтем зиёд аз тамоми дунё иштирок намуданд ва онҳо тавонистанд иқтидори миллиро дар ини он соҳа ба соҳибкорони яъне ки сармоягузорони хориҷӣ ки хело ҳам миқдори зиёд иштирок доштанд ҳам маҷозӣ ҳам ҳузурӣ ба онҳо пешниҳод намоянд ин иқтидоре ки мо дорем ва дар ҳақиқат пешниҳод намудани иқтидор муаррифӣ намудани ҳар як анамун захираҳо метавонад боз ҳам марохи соҳибкорон сармоягузоронро зиёд намояд ва ин аст ки имрӯз мо дидем дар ҳақиқат хело ҳам барномаи муассир дар форуми мазкур баррасӣ шуд форум бо муваффақият гузашт ва ман ҳаминам ки ин шаҳрномаҳои ба имзо расонида шуда як такони бузург медиҳанд боз ҳам барои пешрафти иқтисоди миллӣ ва барои боз ҳам зиёдтар ҷалб намудани сармоягузорӣ ҳоло он ки соҳаҳои зиёди барои рушд ки унҷо сармояи хориҷӣ ва сармояи дохилӣ зарур аст зиёд аст ва инҷо мо як соҳаро номбар нанамудем вақте ки захираҳои мисол миллиро номбар кардем соҳаи мошинасозӣ агар дар дохили Тоҷикистон мо истеҳсоли саноати мошинасозиро тақвият диҳем на танҳо мошинои сабукрав инҷо техникаҳои кишоварзӣ низ дар Тоҷикистон бояд яъне ки тақвият дода шавад истеҳсоли он ва ман ҳамин мошинҳои боркаш бигзор мана барои эҳтиёҷоти роҳи оҳан мо ҳар гуна воситаҳои нақлиётро бояд истеҳсолашро дар ҷумҳурии Тоҷикистон баромонем маҳсулоти сохтмонӣ қариб пурра истеҳсоли ватанӣ мегардад дар ҳамин соҳа талабот ки зиёд аст маблағ дар гардиш аст соҳибкорон роҳ ёфта истеҳсолотро ба роҳ монданд технологияро ворид карданд аз хориҷа онҳо балад буданд ки он маблағгузорие ки менамоянд он маблағи худро боз бармегардонад ва ин як кор дод имрӯз ин соҳа хело тараққӣ ёфтааст ва ин аст ки ҳам шаҳр зебо гаштааст ҳам мардум бо сифати зиндагии мардум ҳам беҳтар шудааст бо ҷои кор таъмин мекарданд ҳазорҳо садҳо ҳазорҳо дар сохтмон фаъолият мекунанд маош мегиранд пешрафт аз худи корхонаҳо фаъолият мекунанд агар мо соҳаи мошинасозиро низ тақвият диҳем фикр кунед ки бо чӣ қадар мо ҷойҳои нави корӣ таъсис медиҳем чӣ қадар мо иқтидори иқтисодиро баланд мегардонем ба ин васила маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ баландтар мешавад ин тадбирҳои созанда ҳам ба он равона гарида истодааст албатта оҳиста марҳила ба марҳила ҳамаш дар роҳи рушд аст ки он чорабиниҳое ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати пешрафти иқтисодии миллӣ роҳандозӣ карда шуданд самараи худро медиҳанд то кадом андоза таҷрибаи таъсиси корхонаҳои муштарак бо сармояи хориҷӣ дар рушди саноати миллӣ самаранок аст бо баробари маблағгузории хориҷӣ маблағгузории дохилиро низ фаромӯш кардан лозим нест ҳамун корхонаи муштарак маънош ҳамин аст ки мо метавонем маблағгузориро аз ду тараф тақвият диҳем як қисм аз соҳибкорони дохилӣ ва аз берун дар ҳақиқат ин як таҷрибаи хело ҳам хуб аст ин таҷриба дар ҷумҳурии Тоҷикистон пеш ҳам тараққӣ ёфта буд чандин корхонаи муштарак аз оғози ҳамин марҳилаи соҳиби истиқлолӣ дар Тоҷикистон таъсис дода шуда буданд онҳо имрӯз фаъолияти хуб доранд ва дар оянда низ инро бояд тақвият дод масалан бо анамун корхонаҳое ки мо имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон мавҷуд аст фаъолият мекунанд онҳо метавонанд барои зиёд намудан афзоиш додани фаъолияти худ ягон соҳибкорони хориҷиро ҷалб намуда бо онҳо шаҳрнома банданд ва бигзор ки онҳо ҳамчун бо онҳо ҳамкор фаъолиятро пеш баранд ва ҳамун корхонаи муштарак тараққӣ ёбад 5 минтақаҳои озоди иқтисодӣ дорем дар 5 минтақаи озоди иқтисодӣ ки як ҳудуди алоҳидаро дар бар мегиранд имрӯз бисёр имкониятҳои фарроҳ мавҷуд аст ҳоло он ки тибқи қонунгузорӣ онҳо қариб аз ҳамаи андозҳо озод ҳастанд он ҷо мо бояд тақвият диҳем ва ҳамун сармоягузоронро дар он ҷо ҷалб намоем ҳам дохили ҳам беруниро мо воситаи сармоягузории дохилӣ иқтисоди миллии худро тақвият диҳем имрӯз дар ҳақиқат мо бояд ба қувваҳои дохилӣ ҳам зиёдтар диққат диҳем дар соли 24 зиёд аз 100 миллиард даромадҳои аҳолӣ расидааст ба ин маблағ афзоиш меёбад сол ба сол ва анамун маблағҳое ки масалан зиёдатӣ аст иловагӣ аст бояд дар ягон соҳа сарф карда шавад аслан аҳолии Тоҷикистон баъзан дар банкҳо мегузорад ба намуди депозит ки ин ҳам дар иқтисодиёт дар гардиш истифода бурда мешавад як фоизи муайян ба
мардум дода мешавад ба намуди депозит. Қисмати дигар анамин масалан дар сохтумон истифода мебаранд. Масалан мардуме ки пули зиёд доранд, онҳо ягон хонаи иловагӣ мегиранд ё дигар. Акнун баъзан анан вақте ки шумо дар сохтумон маблағ гузошед, гирдгардиш ба охир мерасад. Дигар масалан хонаи шумо аз худ мекунеду, дигар маблағ дар гардиш ҷой дода намешавад. Ва анамин агар механизми сармагузорӣ дохилӣ ба роҳ монда шаваду мардум фаҳманд ки мо маблаға дар фаъолияти корхонаҳо гузорем ба намуди харидани саҳмияҳо, ин кор медиҳад, ин якбор иқтисоди миллиро ба пешравӣ мувоҷеҳ мегардонад. Саҳмияҳои ҷамъиятҳои саҳомӣ ба он оварда мерасонад ки аз ҷониби аҳолӣ агар харида шуд, аз ҷониби корхонаҳо харида шуд, дар ин ҷо боз анамун сармояи иловагӣ дар иқтисодиёти миллӣ ба вуҷуд мебиёяд. барои афзоиш ҳиссаи сармоягузории мустақим кадом ислоҳоти ҳуқуқӣ ва иқтисодӣ зарур аст? имрӯз хело ҳам дар ҳақиқат ислоҳот зиёд аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба сомон расонида шудааст. Инам бошад мана масалан андоз аз фоида дар ҷумҳурии Тоҷикистон, андоз аз даромади шахсони ҳуқуқӣ имрӯз ном гирифтааст. Яке аз меъёрҳои пасттарин аст ки барои истеҳсолу 13 фоиз ин хело ҳам меъёри оптималӣ аст. Панҷумин маротиба моратория барои манамин фаъолияти соҳибкорӣ дар Тоҷикистон эълон карда шуд. Инам як чораи хуб аст ва метавонад ки боз ҳам манамин барои тақвият додани фаъолият як такони хело ҳам хуб диҳад. Ташаккур. Дар давраи миёнамуҳлати 5 то 10 сола кадом соҳаҳо бояд ҳамчун самтҳои асосӣ ҷалби сармоя муайян шаванд? Дар ҳақиқат анами соҳаи гидроэлектроэнергетика ки ҳамчун консепсияи амалӣ намудани иқтисоди сабз дар тамоми дунё як нақши муҳимро метавонад бозад, метавонад ҷалб намояд сармагузорини хориҷиро. Ва ин соҳа як соҳае ҳаст ки дар ҳақиқат дар ҷумҳурии Тоҷикистон метавонад ки якбора ба манамун сармоягузорон фоидаву даромади хубро диҳад. Он нақшаҳое ки ҳаст, онҳоро бояд мо хуб ҳамчун як тарҳҳои ояндадор ба сармагузорон пешниҳод намоем ва дар ҳақиқат бо ҷалби маблағҳо дар анамин соҳа зиёдтар фаъолият кунем. Ва чӣ хеле ки гуфтем саноати кӯҳӣ, дар ҳақиқат саноати кӯҳӣ имрӯз ин як боигарии сарватҳои зиёди ки имрӯз дар ҳақиқат кашф нашуда, он металлҳои масалан нодире ки имрӯз дар дунё талаботи хело ҳам зиёд доранд, мавҷуд аст дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Мо метавонем ки дар ин ҷо як тақвият диҳем иқтисоди миллии худро. ба андешаи шумо кадом модел ё стратегияи сармоягузорӣ метавонад барои Тоҷикистон мувофиқтар бошад? Модели давлатӣ, муштарак ё пурра хусусӣ? Дар ҳақиқат вақте ки иқтисоди бозаргонӣ аст, мо зиёдтар ба анамон моделҳои хусусӣ диққат медиҳем, лекин шарикии давлатию сохторҳои хусусиро низ мо бояд фаромӯш накунем. Давлат низ метавонад дар баъзе аз тарҳҳо иштирок намояд. Мо масалан мебинем ки имрӯз манамун иштироки давлат дар сохтумони роҳон ҳамчун ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз саҳмдорон кори худро дода истодааст ва дар тарҳҳои бузург иштироки давлат хело ҳам зарур аст. Лекин асосан мо ба намин дар соҳаи хусусӣ зиёдтар бояд диққат диҳем, барое ки манамин ин қонуни иқтисоди бозаргонӣ инро талаб менамояд ки бояд масалан моликияти хусусӣ яъне ки бартарӣ бояд дошта бошад, авлавият дошта бошад, зиёдтар тараққӣ намояд. Сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат ки имрӯз дар ҳақиқат анамун сиёсати дар рӯи кушод ва сиёсати дипломатияи хело ҳам рафоқатпарварона бо мамлакатҳои ҳамсоя ки ба роҳ монда шудааст. Дар анамин замина метавонем ки боз ҳам иқтисоди миллиро тараққӣ диҳем, ҳоло он ки роҳҳо низ нақши хело ҳам муассирро мебозанд ва имрӯз манамун роҳи Душанбе Хорух ки инам як масири хело ҳам хуби иқтисодӣ аст, транзитӣ метавонад бошад ва баъд аз беҳтар намудани шароит дар ин роҳ яъне ки хеле ҳамон гардиши мол тақвият меёбад
соҳибкорон ба мо таваҷҷӯҳашон зиёдтар мегардад ва як бора барои пешрафти иқтисодиёти миллӣ, яъне ҳам ҷаҳди дохилӣ ҳам ҷаҳди берунӣ дар лиҳози маблағгузорӣ ба иқтисоди миллӣ метавонад тақвият ёбад, пеш равад. ташаккури зиёд барои ибрози андеша. бинандагони гиромӣ, меҳмони барномаи мо буд дотсенти кафедраи андоз ва суғуртаи донишгоҳи давлатии тиҷоратии тоҷикистон Қурбонзода Абдукарим. дастовардҳои ҷумҳурии тоҷикистон сол то сол бо шарофати соҳиб истиқлол гардидан дар арсаи байналмилалӣ зиёд гардида истодааст ки ин бевосита аз талошу заҳматҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хоса пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гувоҳӣ медиҳад. баргузории форумҳои гуногун дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе аз қабили сармоягузорӣ ва соҳибкорӣ барои иштирокчиён ҷиҳати муколама, баррасӣ ва дарёфти роҳҳои ҳалли муҳимтарини масъалаҳо ва мушкилоти иқтисодиёти минтақа ва ҷаҳон имконияти мусоид фароҳам меоварад. дар баробари ин қайд кардан мумкин аст ки чунин чорабиниҳо боиси густариши ҳамкориҳои иқтисодиву тиҷоратӣ миёни кишварҳо ва бахусус байни соҳибкорону сармоягузорон мусоидат менамояд. имрӯзҳо ҷомеаи ҷаҳонӣ ба рушди бахши хусусӣ ва нақши он афзалият медиҳад ва ин фаъолиятро ҳамчун яке аз омилҳои муҳими пешрафти ҷомеа эътироф намудааст. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 ба таъмин намудани пешрафти бахши хусусӣ тавассути ҷалби сармоя эътибори махсус зоҳир карда, онро яке аз ҳадафҳои сиёсати иқтисодӣ эътироф кардааст. имрӯзҳо ҷумҳурии тоҷикистон бо зиёда аз 180 кишвари дунё муносибатҳои дипломатӣ дорад ва соҳибкорони мо дар миёни доираҳои соҳибкорӣ ҳамчун шарикони боэътимод эътироф гардиданд. рӯйхати кишварҳои бераводид ва аз низоми сода кардашуда гирифтани раводид истифодакунанда мунтаззам васеъ гардида пурра ба низоми электронӣ амалӣ карда мешавад. ин буд барномаи навбатии роҳи рушд аз телевизиони Тоҷикистон. То барномаҳои оянда саломату сарбаланд бошед.